салом дӯстон, бозиҳои дирӯзаи Лигаи Чемпионҳо сергол ва бо натиҷаҳои ғайричашмдоз ҷанба шуданд. Барселона низ дар рӯзи аввали бозиҳо баромади худро дуир намуд ва дар сафар бо Бенфика вориди майдон гашт. Шояд аксари мухлисон пас аз дидани натиҷа баъди нимаи аввал ба хоби ғафлат рафтанд, вале шогирдони Флик коре карданд ки нафарони хобрафта аз ин корашон пушаймон шуданд. Имрӯз ба шарҳи бозии Барселона менигарем, вале пеш аз он хотиррасон мекунем ки шоми имрӯз як қатор рақобатҳои ҷаззоби дигар моро интизоранд. Реал Мадрид Залцбургро дар Сантьяго Бернабеу қабул мекунад ва барои беҳтар кардани вазъ дар ҷадвали мусобиқа талош хоҳад кард. шумо метавонед тамошои ин ва дигар бозиҳоро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед ва бо интихоби фаворит фоидаи пулӣ низ ба даст оред. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин пардохт бо промокоди TG БАРСА пешниҳод мешавад. силкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. бозии ҷолиби Барселона дар Лигаи Чемпионҳо бо пирӯзӣ бар Бенфика бо ҳисоби 5-4 анҷом ёфт, вале гуфтан ки ин бозӣ оддӣ буд нодуруст мешавад. дар 30 дақиқаи аввали бозӣ дастаҳо тавонистанд 4 маротиба дар умум ба голзанӣ даст ёбанд. Бенфика бозиро бо шиддат оғоз кард ва то дақиқаи 30 дар ҳисоб бо натиҷаи 3-1 пешсаф буд, аммо рӯҳия ва маҳорати бозингарони Барса ба даста кӯмак кард ки ин вазъиятро баргардонанд. дубли Рафиня ва оромии Левандовски калиди пирӯзии онҳо шуд ва албатта голи ғалабовари охирини Рафиня дар дақиқаи 96 бозиро фаромӯшнашаванда гардонид. маҳз барои чунин бозиҳо мо Лигаи Чемпионҳоро дӯст медорем. ҳар як дақиқа пур аз адреналин буд. ман то ҳол ҳайронам ки чӣ гуна Барселона тавонист аз ҳисоби 1-0 камбэк карда бозиро баранда шавад. хатогиҳои шесни албатта таъсири калон доштанд, вале даста ҳатто дар вазъияти душвор рӯ афтода нашуд. ин бозӣ ба мо хотиррасон мекунад ки футбол танҳо стратегияи оддӣ нест, балки рӯҳия, хислат ва хоҳиши пирӯз шудан ҳам аст. агар дар бораи қаҳрамони ин бозӣ гап занем, Рафиняро фаромӯш кардан ғайриимкон аст. ин бозингари бразилӣ 2 бор гол зад ки яке аз онҳо ғалабабахш буд. дар ин мавсим ӯ аллакай дар Лигаи Чемпионҳо 8 гол задааст ки танҳо аз Роберт Левандовски ки 9 гол дорад хафо мемонад. гуфтан ҷоиз аст ки Барселона шашумин ғалабаи пайдарпайи худро дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо ба даст овард. ин натиҷа ба рекорди мавсими 2014-2015 наздик аст ки даста он вақт чемпиони мусобиқа шуда буд. зери роҳбарии Ханси Флик Барса ба як дастаи қавӣ ва боваринок табдил ёфтааст. ҳангоми тамошои ин бозӣ ман ҳис мекардам ки Барса намебозад, ҳатто вақте ки ҳисоби бозӣ 1-3 буд. ин хусусияти махсуси дастаи Флик аст. онҳо то лаҳзаи охир мухлисонро дар ҳаяҷон нигоҳ медоранд ва Рафиня голи ғалабовари ӯ як шоҳкорӣ буд. Левандовски албатта саҳми худро мегузорад, вале ҳамлагари бразилӣ дар майдон воқеан пешво аст. ба фикри ман баъди чунин бозӣ ба осонӣ бовар мекунӣ ки Барселона метавонад то ба финал расад. бо чунин бозӣ, чунин рӯҳия ва бозингарон ин воқеан имконпазир аст. албатта белаҳзаҳои баҳсбарангез намешуд. 2 пеналти, автоголи Роналд Араухо ва хатогиҳои шесни драматизми ин бозиро бештар кард, аммо маҳз ҳамин аст ки футбол ҷаззоб аст, он пешгӯинашаванда мебошад. баъди ин пирӯзӣ Барселона бо боварии комил ба оянда менигарад. 6 ғалабаи пайдарпай дар Лигаи Чемпионҳо ва шакли хуби даста сабаби эътимод ва муваффақияти онҳо мебошад, вале бо чунин натиҷаҳо масъулият ҳам зиёд мешавад. акнун мухлисон танҳо натиҷаҳои беҳтарро интизор мешаванд ва даста бояд бартарии худро пайваста исбот кунад. ба фикри ман ин бозӣ намунаи комилест ки дар футбол ҳама чиз на танҳо дар майдон, балки дар майнаи бозингарон ҳал мешавад. дар ин мавсим Барселона нишон медиҳад ки чӣ тавр метавонад аз вазъиятҳои душвор берун барояд. Флик кори худро олӣ иҷро мекунад ва даста ба худ эътимоди пурра дорад. ин бозӣ яке аз равшантарин лаҳзаҳои Лигаи Чемпионҳо дар солҳои охир буд. агар онҳо бо чунин шева идома диҳанд, Барселона метавонад фаворити асосии мусобиқа номида шавад. пеши онҳо ҳанӯз бисёр имтиҳонҳо истодаанд, аммо баъди чунин бозӣ бовар мекунед ки каталониҳо аз ҳама душвориҳо мегузаранд. ба ҳамин тамом дӯстон, моро дар телеграм ҳамроҳ бошед то аз хабарҳои бештари дастаи Барселона огаҳӣ пайдо кунед. то боздид.